салом алейкум дӯстон, бародарон ва тамошобинони ҳамешагии канали мо. Бародаро ҳама каса хушомадед ба канал. Дар навори имрӯза якчандта мошинҳои нав қабул кардем, ки пешкаштон мегардем. Мошинҳо аз ҳар минтақаҳои Тоҷикистон ҳастанд. хоҳиш мекунем видеоро то охираш тамошо кунед, лайк ва обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки ҳама рӯза аз наворҳои нав бохабар шавед. раҳмат бародаро барои дастгирӣ, барои лайки обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. хоҳиш мекунем ки дар комментари фикрҳои худро нависед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки реклама дошта бошед, метавонед дар номерои имо ватсапи мо ки рӯи экранда ҳастай сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. ва як бор дига хоҳиш мекунем ки бародароне ки бори аввал каналда меҳмон ҳастед, ҳатман обуна шуданро фаромӯш накунед, чунки дастгирии шумо пешравии мо ҳастай. Мегзарем ба қисми эълонҳои имрӯза. рафтем. бародари азиз, якта ютуб канал ҳастай бо номи автореклама. 58700 подписчи дора. активнаш бениҳоят хубай. бародар дастурошна сум дар коре, бо нархи арзон фурӯхта мешава. нарша бародар 15000 сомон гуфта шуда. харидори аниқ боша, бо савдои хуб дора. касоне харидор боша, рақами рӯи экранда муроҷиат кунед. Opel Astra F аст бародар, дар кузови седан, солаш 96, созишвориши бензини холӣ, кузов седан, объёми 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро матоъ коробкаи ходовии 100%, чашкаҳош варид надора. ҳуҷҷат утилизатсия дора. мошин на хаду, фақат мегирӣ ҳал мекунӣ. дар такси 25 кор карда шудай. қарор дорад дар ноҳияи ҳамадонӣ бародаро. нарша 33000 сомон гуфта шуда. харидори аниқ боша, бо муомилаи хуб дора. касоне харидор ҳастед, барои маълумоти пурратарро ба даст овардан рақами рӯи экранда занг занед. мошини навбатӣ бародаро Lexus RX series ҳастед, солаш 2010. созишвориш бензини холӣ, кузов кроссовер, объём 35, коробка автомат, ҳолаташ бениҳоят хуб. мошин бародаро ҳуҷҷат утилизатсия, матоъ коробка ходовиш 100%. мошин на ходой бе ягон расходи камолия бародаро, фақат мегирӣ ҳайл мекунӣ. старт стоп, мултирул, ҳама навороташ бародаро кор мекунад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 140000 сомон гуфта шудаи. касоне харидор боша, рақами рӯи экранда занг занед ва дастгирия бародаро фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед, чунки аз наворҳои ҳаррӯза бохабар шавед. бародарони азиз, касоне ки билет дар кор боша, марҳамат, билети арзон аз ширкатҳои русӣ уралхати бародаро, чи аз Тоҷикистон ба Русия, чи аз Русия ба Тоҷикистон, билетҳо бо нархи арзону дастрас аз дигар авиакасо фарқ мекунад. марҳамат, касоне ки дар кор боша, рақами рӯи экранда ватсап ҳастай, метавонед ки муроҷиат кунед. мошини навбатӣ бародаро BMW C series, солаш 2006. созишвориш бензин, кузов седан, объём 2.5, коробка автомат, ҳолаташ хуб. мошин на хаду, матоъ коробка ходовии ҳамаш 100%, балонош нав, ҳуҷҷат утилизатсия дора. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 59 та мега. харидори аниқ боша, бо камтар муомила доштай. касоне харидор боша, рақами рӯи экранда занг занед ва бародароне ки мошин, хона, замин, квартира чизе барои фурӯхтан ё ки ягон бизнес барои реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсап равон кунед. ҳатман дар видеои оянда рекламаш мекунем. мошини навбатӣ боша бародаро. Hyundai Avante, солаш 2008. созишвориш бензин, кузов седан, объём 1.6, коробкаш механик, ҳолаташ хуб. мошин бародаро камбудиш ки бампери пеш камтар кор дошта, дига ягон камбудӣ надорад. матоъ коробка ходовии соз, ҳуҷҷат утилизатсия ҳама чизро дорад. қарор дорад дар шаҳри душанбе. нарша 28500 мега. харидори аниқ боша, биёяд мегаи пешбина бо савдо мешавад. касоне харидор боша, рақами рӯи экранда занг занед ва бародари азиз, дастгирия фаромӯш накунед. ҳатман лайк гузоред ва каналда обуна шавед.
ВАЗ 2107 соли 2004 сӯзишвориш газ бензин кузов седан объем 1.5 коробкаш механик. соҳиби мошин мегӯяд бордор ки мошин дар ҳолати хуб қарор дорад, на ходҳои техосмотр дорад, тамоми дигар мақсад утилизатсия надорад. Қарор дорад дар ноҳияи Данғара, нақша 10,000 сомон мегӯяд. Ахирон нақша мақсад ки илтимос мегӯяд занги беҳуда назанед. Ахирон нархаш 10,000 сомон. Касоне ки харидори аниқ бошед, марҳамат, рақамҳои рӯйкунанда муроҷиат кунед. Бародаре ки бисёртар нива мепурсидем, марҳамат, якта ниваи уфтагем, состоянияш бениҳоят хуб, полни мақсад ремонт кардагӣ, бе ягон расходу камлияй, задагӣ, пусидагӣ, варид, хеле чизо мегӯяд надорад. Соли 2001 гаш сӯзишвориш газу бензин, кузов внедорожный, объем 1.7 коробкаш механик, ҳолатиш бениҳоят хуб. Мошин на ходу тайёр кардагӣ, фақат мегирӣ, ҳай мекунӣ. Қарор дорад дар шаҳри Хуҷанд, нақша 55 та мегӯяд. Харидори аниқ бошад, биёй ай пеш мегӯяд, бо камтар муомила дорад. Касоне харидор ҳастед, барои маълумоти парратарро ба даст овардан рақамҳои рӯйкунанда занг занед. ин буд бародари якчандта мошин ва чизое ки мо дастрас кардем ва пешкаши шумо гардонидем. Шуморо ҳамихел мошин, хона, замин, квартира, се барои фурӯхтане ки реклама дошта бошед, дар имо ё ки ватсапи мо сурат ва маълумоташро равон кунед. Дар видеои оянда ҳатман рекламаш мекунем. Раҳмат бародар барои дастгирӣ, барои лайк ва обуна шуданатон. Аз дастгирии ҳар яки шумо миннатдор ҳастем. Дастгирии шумо пешрави мо ҳастед. Хайр то наворҳои оянда.